идомаи барнома. Ду қиморбози ашҳадиеро нозирони минтақавии милитсия дар шаҳри Хуҷанд барои итоат накардан ба талаботи қонунии корманди милитсия ва мунтазам ташкили қиморбозӣ боздошт карданд. Бо қарори суд яке 7 шабона рӯз ва дуюми 10 шабона рӯз ҳабси маъмурӣ ҷазо гирифт. қиморбозии кӯчагӣ ки дар байни мардум бо номҳои алик-малик ва қарасан топасан маъмул аст, ҳарчанд мардум фиребии рӯйрост бошад ҳам мутаассифона баъзеҳо онро манбаи даромад меҳисобанд. нозирони минтақавии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд ду қиморбози ашҳадии шаҳрвандон Абдуаҳадов Рустам Аҳадович соли таваллудаш 1988, истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Нофароҷи шаҳри Истаравшан ва Саъдии Муҳиддин соли таваллудаш 1990, истиқоматкунандаи маҳаллаи 13-уми шаҳри Хуҷандро ки мунтазам ба талаботи қонунии кормандони милитсия итоат накарда дар ҳудуди бозори Панҷшанбеи шаҳри Хуҷанд ин гуна бозиҳо ташкил менамуданд, боздошт карданд. 2 سال میشد که این بازی در قیام من از طرف کارگرای ملیسیا قبیله من 7 شبانه روز دادم دیگر تکرار نمیشه آخرام таҷриба нишон медиҳад ки аз сабабе ки шаҳрвандон дар чунин бозиҳо иштирок мекунанд бозори ин гуна мардумфиребиҳо гарм аст. бо тартиб додани парвандаи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ дар асоси моддаи 479 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ аз тарафи нозирони минтақавии милитсия суди шаҳри Хуҷанд нисбати ҳуқуқвайронкунандагон ҷазои ҳабсӣ татбиқ намуд. Саъдии Муҳиддин ба муҳлати 10 шабона рӯз, Рустам Абдуаҳадов 7 шабона рӯз ҳабси маъмурӣ ҷазо гирифтанд. шумо гуфта метавонед ки асосан дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд дар куҷоҳош ба ҳамин бозӣ машғул мешудед? ҳамин территорияи бозору ба сони 70. чанд муддат инҷониб ба ҳамин бозӣ машғул? ҳамин имсол шудем. аз оғози соли 2020? аҳа. чанд нафар дар ҳайати гурӯҳи шумо? 3-4 кас. вазифаи шумо дар ҳайати гурӯҳ аз чӣ иборат аст? чӣ ҳам назорачӣ. ҷарима дар асоси моддаи 465 ва ҷазои ҳабсӣ дар асоси моддаи 475 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ аз таъсиррасониҳои ҳуқуқие мебошанд ки нисбати ташкилкунандагони бозиҳои кӯчагии алик-малик татбиқ мешавад. ҳуқуқвайронкунандагон Саъдии Муҳиддин ва Рустам Абдуаҳадов муҳлати ҷазои таъингардидаро ба тозаи озода намудани ҳудуди бинои маъмурии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд ва дигар корҳои хусусияти тарбиявӣ дошта сарф хоҳанд кард. милитсияи шаҳри Хуҷанд мехоҳад бо роҳи сафарбар намудани ҳуқуқвайронкунандагон ба корҳои фоиданоки ҷамъиятӣ тарзи ҳаёти солимро ба онҳо тарғиб намояд.